шаҳрдори Андиҷони Ӯзбекистон Дилмурод Раҳматуллоев, ки барои таъхири раҳбарони созмонҳои маҳаллӣ, пирони маҳаллаҳо ва мудирони литсейҳо аз сӯи додгоҳ 5 миллион сум ҷарима шуда буд, ҳушдори охиринро гирифт. Нахуст вазири Ӯзбекистон Абдулло Орипов раиси шаҳри Андиҷонро ба ҷалби омӯзгорони мактабҳои миёна ба корҳои маҷбурӣ муттаҳам кард. Дар навори ҷаласаи рӯзи 17 апрел раиси ҳукумати Ӯзбекистон чанд ҳокимро танбеҳ ва ба шаҳрдори Андиҷон охирин ҳушдорро дод. 21 ноябри соли 2017 хабар расид, ки ҳокими Андиҷон мудирони мактабҳо ва коллеҷҳоро бо баҳонаи ба пахтачинӣ нафиристодани шумори кофии одамон шағол, ҳайвон ва ифлос номидааст. Дар як ҷаласаи дигар ин ҳоким рӯзи 18 ноябри соли гузашта омӯзгори 64-соларо ифлос ва гов ном бурд. Пас аз ин ҳодиса Доистони кулли Ӯзбекистон гуфт дар рафтори ҳоким нишони ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дида мешавад. 18 декабри соли гузашта парвандаи ҳоким ба додгоҳ рафт. Охири соли 2017 додгоҳ ӯро 5 миллион сум муодили $650 ҷарима баст. Аммо дар як ҷаласа ибтидои моҳи феврали соли ҷорӣ Дилмурод Раҳматуллоев раҳбарони созмонҳои маҳаллиро, ки нақшаи супордани оҳанпора ва ҷамъоварии маблағ ба фонди рушди варзиши кӯдаконаро иҷро накарданд, бори дигар ифлос, шағол, ҳайвон ва гов номид.